салом бинандагони азиз, нашри навбатии барномаи Instaface-ро аз сомонаи оилатиҷ манзуратон месозем. Бо шумо ҳастам дар студия ман Меҳроншоҳ Усмонзода. Комилҷон Зарипов яке аз сарояндаҳои ҷавону хушовози тоҷик аст. Комилҷон писари ҳунарманди шоистаи Тоҷикистон Комилҷон Зарипов буда чанд рӯз қабл дар ютуб-канали хеш таронаи навашро бо номи Тубиё пешкаши мухлисон гардонид. Ин клип таронаро аз рӯзи нашр то ба имрӯз зиёда аз 23 000 нафар тамошо карданд. Матни суруд аз Ақназар Аловатов буда оҳанги тарона моли хушбахт ниёзо мебошад. дар клип нақшҳоро худи Комилҷон ва Самарҷони Ёрмуҳаммад бо як гурӯҳи рақсӣ офариданд. تو بیا در بری من جان شیرینکی من یادی تو در سری من عشقی تو در دلی من تو بیا در بری من. клип пурра дар муҳити тоҷикона ба навор гирифта шуда ҳама деворҳо бо нақшу нигори миллӣ оро дода шуданд ва ҳунармандону гурӯҳи рақсӣ низ либосҳои миллӣ доранд. Комилҷон Зарипов зимни суҳбат бо сомонаи оила қайд кард ки клип дар деҳаи гулзари шаҳри Душанбе сабт гардидааст ва фикр мекунам барои моҳусон як сюрпризи хуб шуд. Дар оянда кӯшиш мекунам ки клипҳои хубу беҳтаринро пешниҳод намоям. Сулаймон Сафаров яке аз сароянда ва ҳунарманди маҳбуби тоҷик аст. Ин сарояндаи ҷавону хушовоз чанд рӯз қабл дуэти навашро бо Баҳромшоҳ Мирзошоҳ дар ютуб-канали худ бо номи Духтари ҳамсоя нашр кард. Ин клиптаронаро аз рӯзи нашр то ба имрӯз зиёда аз 34 000 нафар тамошо кардааст. Дар клип нақшҳои асосиро Парвиз Ашуров, Макс Қосимов ва Сабина Шаймардонова бозӣ карданд. Парвиз Ашуров яке аз нақшофарон ва продюсери ин клип зимни суҳбат бо сомонаи оилатиҷа қайд намуд. ин клип бо диди наву замонавӣ аз тарафи маркази продюсерии Парус бо заҳматҳои зиёд сабт гардидааст. зиёд сарояндаҳо ба хориҷи кишвар барои сабти клип мераванд, вале ватани мо табиати зебо дорад ва мо ҳам наворбардорон танзимгарони беҳтарин дорем ки метавонем дар ватани худамон ба талаботи наву муосир сабт кунем. дигар ҳоҷат ба хориҷа рафтан нест. мо бояд кишвари худамонро низ муаррифӣ кунем. دختر همسایمان عاشق خنده ها شدم چه کنم شیطان بلا با یک نگاهت مات شدم دختر همسایمان عاشق خنده ها شدم چه کنم شیطان بلا با یک نگاهت مات شدم. шабнами Сурайё стораи эстрадаи тоҷик мебошад ки бо садои дилнишини худ маҳбуби ҳамагон гашта-аст. ӯ аз зумраи овозхонҳои ангушумори тоҷик аст ки на танҳо дар Тоҷикистон, балки берун аз марзу бӯми кишвар низ шӯҳрату маҳбубияти зиёд дорад. ин маликаи ҳунар чанд рӯз қабл суруди нави хешро бо номи Ёр-Ёр пешкаши ҳаводорони санъати тоҷик намуд. ин сурудро дар давоми 5 рӯз зиёда аз 670 000 нафар тамошо карданд. суруди мазкур ҳамчун сюрприз барои тӯи духтараш Шарифамоҳ ки чанд ҳафта қабл буд омода гаштааст. ماه من عروسی داره شکر نامت خدا یار یار عشقی چشمانم بباره میرود با سر ادا یار یار. бинандагони азиз, ин буд чанд хабари тозаи фарҳангӣ ки манзуратон гардонидем. моро бо хабарҳои ҷадид дар сомона ва шабакаҳои оилатиҷа интизор бошед.